ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаги сиҳату саломат ҳастед. влоги имрӯзаамонро оғоз мекунем. инҷо ман ба хонаи писарам ва келинам рафта истодам ва барои шумо камтарак гирду атрофи хонашонро навор кардам. бонувони азиз, инҷо шуморо ба кор ба ширкати бонуфузи атомӣ даъват менамоям. ширкате ки дар ҳақиқат дорои маҳсулотҳои босифат аст, дорои маркетинг плани олӣ аст. марҳамат ба командаи ман якҷоя кор ва фаъолият мекунем. инҷо бошад барои берун баромадан аминаро тайёр кардем ва якҷоя бо келинам ба прогулка меравем. Умара, держите. Опа, нормально? Все, так вот, да, вот? Да, вот так вот, все. Мы фильм снимаем, отойдите. Мар, Маликам Мабинга. Там, допустим, больше человек может быть на 20 тамошобино дар хонаи мо меҳмоно ҳастанд. ҳозир меҳмоно аз Тоҷикистон хешомо омадагӣ, қати писарчаш омадагӣ. қати соҷида, қати хешомо анаминҷа парки ботанически омадем. беҳад манзараи зебо дорад. видеои Кашмир. ина тамошобино оба бинед. Это река. Река Ирикла. Маликая гирифтем, Умара гирифтем, Амина кати, Соҷида кати, хешомо кати, ҷиянам омадагӣ, чӣ хеле ки гуфтам аз Тоҷикистон. ҳама қаса тамошо омадем. Вообще манзараш аҷоиб. инҷо бошад тамошобинони азиз, хона омадем ва Соҷида барои мо пироги яблочный омода карда истодааст. тарзи омода карданаша аз аввал то ба охир дар влогҳои мо метавонед бинед. дар влогҳои гузашта ҳамаи рецепташ ба пуррагӣ навор кардагӣ. زندگی بیداری است یا خواب رویاست، زندگی هستی یا پنداری بودن، زندگی دیدار یاری محجبینه یا غمی شیرین هجرانش کشیدن. زندگی بیداری شبهای تار است یا شکر خوابی سحرگاهی جوانی. زندگی اندیشه امروز و فردا
که فکری زندمانی یا نمانی. من ندانم زندگی چیست. این سوالی که برا صدها جواب است. من ندانم زندگی چیست. این سوالی که همیشه به جواب است. زندگی به عشق تا پیری رسیدن، یا که عاشق بودن و پیری ندیدن، یا چو خسرو کام دل حاصل نمودن، یا چو مجنون وسعتی صحرا گزیدن. زندگی با خودی و عقل است و تدبیر، یا که آن به خودی و عشق و جنون. عزیز، اینجا من از والبری заказома гирифтам. ман медонам ки маро бисёр модарони серфарзанд тамошо мекунанд ва барои шумо як либосҳои бо нархҳои дастрас барои фарзандо харидорӣ кардам ва размераш то 146 размери ҳами Ҳасан Ҳусейн 140-146 барои лёня бошад. аз анаинаш гирифтам, камтар калонтара, бе капишон. ин брюкашкати баъд аз кепкаҳо барои тобистон гирифтам ва аз анаин гуна кросовкиҳо духтаро 1000 рубли. нархи ин кросовка 2900 буд, ҳозир 1000 рубли шудагӣ. яъне хел метавонед скриншот кунед ва дар валбериси худатон ёбед. аз рӯи скриншот, аз рӯи расм ҳозир ёфта мешавад чизои лозимия. хулоса 2900 буд кросовкаҳо, ҳозир бошад 1100 рубли шудагӣ. сето харидорӣ кардам ва ҳозир мепӯшам бачаҳо, мебинем. ана духтаро, костюми лёня Nike, ман Adidas гуфтам нохост. Nike размери ин аз 146 сар мешавад то размери 48-50, то размери калона. размери лёня 152 ҳозир 152 то 46-48-50 размери калона. Ҳасан Ҳусейн бошад аз 98 сар мешавад, аз кӯдакои 3 сола то аз ҳама калонаш анами 140-146. хулоса кросовкаҳои яхела гирифтам дар як размерни сетка аз 31 сар мешудааст то размери 44. сета красавчик. хоҳарои азиз, мехостам оиди ҳамин изиклин барои шумо маълумот диҳам. ина ман пасташам харидорӣ кардагӣ будам. ана ҳамин хел против жира и нагара средства харидорӣ кардагӣ будам ва барои ҷомашӯӣ гел для стирки ҳам харидам. ҳозир нишон медиҳам. беҳад маъқул шуд. барои шумо ҳам тавсия медиҳам ки аз ҳамин харидорӣ кунед. ина бинед, як 10 дақиқа истодааст. 10 дақиқа боз ҳамин хел средства кати ҳамин блиницаҳо истодааст. баъди 10 дақиқа уже худаш мулоим мешавад. барои тоза кардан осон. ана духтарои азиз, результат до и после барои ман беҳад писанд омад. шумоям метавонед аз Валберис заказ кунед. паста ана ҳамин хел тоза мекунад. духтаро, ана ин зеленяки ба хотиратон бошад шинондагӣ будем, 1-2 ҳафта шуд. як қисмаш баромадааст, қисми дигариш вале не. аз кадом сабаб бошад гулҳоям 4-5 донаш баромадагӣ, дигарош не. намедонам аз кадом сабаб бошад, ё ки дертар меброяд. Да, вот так достаточно, Маша. Ну, что мы все это время не поливали их? А тут То, что не поливали, говоришь, земля же влажная была. ну,
позавчера, вчера сильная. И сегодня оно сейчас быстро. Может быть, тоже повлияло. Я еще средства наливала же, когда сажала. Может, это повлияло. Не знаю. Ну смотри, здесь как-то они вот Тут дом. меньше, а там побольше. Это от чего зависит, интересно? Хотя я удобрения одинаково наливала. Тут типа поменьше. Да, А вот тут ведь мы прям густо сажали, а там вот прям так это может пачка быть. есть. Может быть от этого. духтаро ҳозир аз анаин биогумус вайба илова мекунем, обба илова мекунем ва гулҳои тирамоҳия об мерезем. гулҳо камтарак калон шавад, баъд хок мерезем. ریشه گلو و خوب با خودی و عقل است تو تدبیر یا که آن به خودی و عشق و جنون